Деҳаи дурдасти Чашма, ки аз маркази шаҳри Турсунзода 40 километр дар кӯҳистон ҷойгир гаштааст, бояд гуфт, ки дар ин ҷо наздик ба 100 аҳолӣ зиндагӣ доранд. Баробари дигар сокинони мамлакат, ки имрӯзҳо тантанаҳои ҷашни наврӯзӣ доранд, мардуми ин ҷо низ ин ҷашни аҷдодиро бо як шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил намуданд. Ороиши дастурхони идона, ки аз хӯрокҳои миллии хоси наврӯзӣ иборат буда, ҳамзамон нақшу нигори дастони моҳири сокинони ин ҷо пешниҳоди меҳмонон ва тамошобинони базми наврӯзӣ карда шуд. Дар муассисаи мо 289 нафар хонанда дорем, 18 нафар омӯзгор дорем. Ман ҳар сол ҳамхел чорабиниҳо менамоем, ҳар сол ҳамхел хушбахтӣ идона медиҳем. Аз ҷониби хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 108 ин деҳа бо намоиши як барномаи рангин истиқболи наврӯзро, ки ҷашни фарорасии баҳори нозанин, зиндашавии табиат, оғози корҳои кишоварзӣ ва боғдорӣ, айёми баробаршавии шабу рӯз дар баҳор инъикос намуданд. Наврӯз омад, рӯзи навро боз намудем, сад шукри ту, эй ҷони ҷаҳон, соз намудем. Табрики ҳама кабку гунҷишку парастӣ бо марҳалаи тоза парвоз намудем. Баҳор омад, баҳор омад, гули савсан қатор омад, ба деҳқон вақти кор омад, баҳори нав омад. Баҳор омад ба никрӯзӣ, бичин гулҳои наврӯзӣ, бипиш тоқии зардӯзӣ, баҳори лолазор омад. Ҷашни наврӯз, ки имрӯзҳо дар диёри биҳиштосои мо таҷлил мегардад, васгари дирӯзу имрӯз, ҳимоятгари суннатҳои волои ниёгон, бешапайванди наслҳо, бозгашт ба асли хеш ва эҳёи беҳтарин расму оин ва анъанаҳои миллиамон мебошад. Шукӯҳи наврӯзӣ дар ҳар гӯшаву канори ватан мардумро ба ҳам оварда, бо шодиву нишоти беандоза таҷлил мегардад. Ҳамин тавр тантанаҳои ҷашни наврӯзи хуҷастапай дар ин деҳаи дурдасти ҷамоати деҳоти Навободи шаҳри Турсунзода бо иттифоқи сокинон то дергоҳ давом кард.